дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ, ба барномаи навбатии футболи Осиё шурӯъ мекунем. Тавре хабар додем, мавсими футболи соли 2020 дар Лигаи олии чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи олӣ ба анҷом расид ва ҳоло мусобиқаи футболбозон миёни дастаҳои Лигаи якум дар арафаи анҷомёбист. Агар Равшани Кӯлоб пеш аз муҳлат ба Лигаи олӣ рухат гирифта бошад, пас дастаи Эсхата баъди пирӯзиаш дар сафар бар Исфара бо натиҷаи 4-1 имкон фароҳам овард ки бо соҳиб шудан ба як имтиёзи дигар ба қатори дастаҳои Лигаи олӣ ҳамроҳ шавад. Дар даври бистум чунин натиҷаҳо ба қайд гирифта шуданд. Исфара Эсхата 1-4, Ваҳдат Равшани Кӯлоб 0-2, Равшан Зафаробод Паншер 3-0, Сарои Камар Муҳир 2-2 ва Шоҳмансур Ҳосилот 1-4. бозиҳои боқимонда ҳафтаи равон идома меёбанд. Ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ кунед. инак боз як хабари тоза аз футболи Тоҷикистон. бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо ширкати дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Хаттони Бухтар рӯзи 18 октябр дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳисор бе ҳузури мухлисон баргузор мегардад. оғози вохӯрӣ соати 14. дар ин бора сомонаи Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад. онро шумо мустақиман аз шабакаҳои варзиш ва футбол тамошо хоҳед кард. ин ҳафта бо баргузор шудани як зумра бозиҳои байналмилалӣ дар Осиё ва ҳамчунин ҷаҳон чемпионатҳо сукут ихтиёр карданд. дастаи мунтахаби Ӯзбекистон баъди таваққуфи бозии дӯстонаш бо дастаи мунтахаби Эрон имкон ёфт ки ин бозиро баргузор намояд. вохӯрӣ дар шаҳри Тошканд гузаронида шуд. ба дидани лаҳзаҳои ин вохӯрӣ меравем. барпо кардани бозӣ байни дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Эрон барои ҳар ду даста хеле муфид буд. ин дастаҳо дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон яке дар гурӯҳи С ва дигаре дар гурӯҳи Д бозӣ мекунанд. Эрон дар гурӯҳи С дар ҷои сеюм аст, аммо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар гурӯҳи Д дар зинаи аввал қарор дорад ва аз ин рӯ дидани бозингарон дар сатҳе ки як сол бозиҳои таҷрибавӣ барпо нагардидан хеле муфид буд. футболбозони дастаи Эрон дар ин вохӯрӣ бисёр ҳам ҳолатҳои мувофиқи голзаниро ба вуҷуд оварданд. аз ҷумла ҳоло ин ҳуҷуме ки бисёр ҳам тезу тунд буд ва бо зарбаи яке аз беҳтарин бозингарони дастаи Эрон ба анҷом расид, вале тӯб вориди дарвоза нагардид ва футболбозони дастаи мунтахаби Эрон ин Сардор Озмун буд ки дар дақиқаи 44 қисми аввал аз паси худи Гулизоде як зарбаи хуберо ба анҷом расонд ва ҳисоб боз шуд ва футболбозони дастаи мунтахаби Эрон ба сафи пеш баромаданд. Сардор Озмун дар дигар ҳолатҳо ҳам имконияти хуб дошт. боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи Эрон дар дақиқаи 51 бо зарбаи пеналти анҷом ёфт ки онро Маҳдии Торимӣ ба нишон расонид ва бо ҳисоби 2-0 футболбозони дастаи мунтахаби Эрон ба сафи пеш баромаданд. Ӯзбекистон ҳам ҳолатҳои дигари голзаниро ба вуҷуд овард. баъди 2 дақиқа Элдор Шомуродов, ҳоло бубинед инҷо хеле моҳирона аз зери пои муҳофизатгар тӯбро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Эрон зад ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 хотима ёфт. ҳарчанд дигар ҳолатҳо барои футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон буданд. дастаи мунтахаби ҷопон ки дар як гурӯҳ бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ва Осиё 2023 қарор дорад, дар як дидори дӯстона бо дастаи мунтахаби Камерун натиҷаи мусовии 0-0-ро бар ҷой гузошт. самурайҳо бори дигар ҳайати асосии худро санҷиданд ва ин бозӣ дар варзишгоҳи Галагенварди Ҳолланд баргузор шуд. дар ин вохӯрӣ бартарӣ бар ҷониби футболбозони ҷопонӣ буд. аз оғоз то ба анҷом ҳамлагарон дарвозабони дастаи мунтахаби Камерунро дар ташвиш мегузоштанд. сармураббии даста Хадзиме Мориясу ин бозингаронро ба майдон овард. Сюити Гонда дар дарвоза, Ҳироки Сакай, Майя Йосида, Такеҳиро Томиясу ва Коки Анзай дар хати муҳофизат, Юта Накаяма ва Гаку Себасаки бо Тису Доан, Такуми Минамино ва Генки Харагути дар ним муҳофизат ва танҳо Юя Осако дар хати ҳуҷум бозӣ карданд. тарҳи бозии 4-2-3-1 дар муқобили 4-1-4-1 беҳтар ба назар расид. дар рафти бозӣ Доан, Анзай, Харагути ва Минамино иваз карда шуданд.
камада, ито, кубо ва сутавара ба майдони бозӣ омаданд. Дар нигаҳдории тӯб бартарӣ бар ҷониби футболбозони Камерун буд. Зарбаҳо 10-6 бо 4 зарбаи мустақим ба сӯи дарвоза ҷопониҳоро дар ин нишондод бартар гардонид. Зарбаҳои кунҷӣ баробар 3-3 буданд. Натиҷаи мусовии 0-0 ба нафъи дастаҳо хоҳад буд. мегузарем ба бозиҳои чемпионати як қатор кишварҳои Осиё. бозиҳои даври 19-уми чемпионати Ӯзбекистон аз 17 октябр шурӯъ мегарданд. Машъал бо АГМК, Пахтакор бо Қиҷилқум, Бухоро бо Насаф, Андиҷон бо Суғдиён, Локомотив бо Бунёдкор ва Навбаҳори намангони Эҳсони Панҷшанбе бо Металлурги Бекобод қувва месанҷанд. Барои дастаи Пахтакори Точканд, ки дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ширкат дошт, ин бозии 17-ум аст. ҷадвали мусобиқа пеш аз даври 19-ум чунин шакл гирифтааст. чемпионати Қирғизистон ба анҷом расид. Дордои Бишкек дар даври охир бар Карабалта бо натиҷаи 4-0, Алга дар сафар бар Нефчи Кошкар-Ата 1-0, Алай бар Илбирис 1-0 ва Кагнат бар Абдиш-Ата бо ҳамин натиҷа зафар ёфтанд. бо ҳамин мавсими футболи соли 2020 дар Қирғизистон ба нуқтаи ниҳоии худ расид. Дордой бо 35 имтиёз дар зинаи аввал, Алай бо касби 29 хол дар зинаи дуввум ва Нефчи Кошкар-Ата бо 26 имтиёз ҷои сеюмро ба даст оварданд. Дастаҳои Карабалта ва Илбирис Лиги олии чемпионати Қирғизистонро тарк гуфтанд. ҷадвали ниҳоии чемпионати Қирғизистон дар мавсими соли 2020 чунин аст. дар кишвари Афғонистон низ бозиҳои гурӯҳии мавсими нӯҳуми Лигаи бартар ба анҷом расиданд. дар гурӯҳи А дастаҳои Тӯфони Ҳарируд ва Десипангар Базан ба бозиҳои нимниҳоӣ роҳ ёфтанд. дар ин баробар тимҳои Шоҳини Асмоӣ ва Симурғи Албурз имкон ёфтанд, ки аз зинаҳои аввал ва дуввум роҳи бозиҳои нимниҳоиро барои худ ҳамвор намоянд. дирӯз Шоҳини Асмоӣ бо соҳиби ҷои дуввуми гурӯҳи А Десипангар Базан вориди рақобат шуд. бозии байни дастаҳои Шоҳини Асмоӣ ва Десипанғарбазан хеле ҷолибу шавқовар гузашт. футболбозон дарвозаҳои ҳамдигарро таҳдид карданд. танҳо ба Амонуллоҳ Сардорӣ муяссар шуд, ки дар қисми аввал бисёр ҳам як голи зебоеро ба самар расонад, ки ҳоло мову шумо мебинем аз масофаи дур ва ин ҳисоб боз шуд ва Шоҳини Асмоӣ боз ба сафи пеш баромад. Шоҳини Асмоӣ дар гурӯҳи аввал дар бозиҳо Демайванд Аталанро бо ҳисоби 3-0 мағлуб кард. инчунин Симурғи Албурзро бо ҳисоби 3-1 ва як вохӯриашро бо уқубони Ҳиндукуш бо натиҷаи 1-1 ҷамъбаст намуд ва ин бозӣ мусови ҷамъбаст гардид. дар мавриди дигар Десипанғарбазан бошад, аз Тӯфони Ҳарируд бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. баръакс Де Аббосин Базанро бо ҳисоби 4-1 ва Мавҷҳои Амурро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. дар натиҷа ин дастаҳо тавре мебинем ба бозии нимниҳоӣ баромаданд ва дар ин вохӯрӣ футболбозони дастаи Шоҳини Асмоӣ пирёз шуданд ва маротиби 8-ум барои ҷом ба финалӣ мусобиқот роҳ ёфтанд. имрӯз вохӯрии Симурғи Албурз ва Тӯфони Ҳарируд сурат мегирад ва дар ин вохӯрӣ кадом дастае ки ба ғалаба ноил шуд дар рақобати ниҳоӣ бо Шоҳини Асмоӣ қувва хоҳанд озмуд. ин тӯби дуюме буд, ки футболбозони Шоҳини Асмоӣ ба тури дарвозаи Десипанғар Базан заданд. дастаи Персиполиси Эрон, ки баъди ғалабаи рӯшанаш дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ба бозии ниҳоӣ рохат гирифт, аз ҳамлагари боистеъдодаш Исо Олкасир Раҷабӣ ба муддати 6 моҳ маҳрум шуд. Исо дар вохӯрӣ бо дастаи Пахтакори Тошканд баъди гол заданаш амалеро бо даст иҷро карда ба дурбини телевизион чашмонашро танг намуд, ки ин боиси эътирози Конфедератсияи футболи Осиё гардид. ҳамин боис шуд, ки ба ӯ ҷазо дода ҳаққи ширкаташро дар бозиҳо ба муддати 6 моҳ дур карданд.
исо алкасир аз соли 2012 дар майдонҳои футболи эрон бозӣ мекунад. аввалин қадамҳои футболии худро дар ҳайати дастаи истиқлоли аҳвоз гузоштааст. сипас дар дастаҳои пайкон, саноати нафти теҳрон ва аз соли 2020 дар персеполис ҳунарнамоӣ мекунад. аввалин бозиҳояш ба лигаи чемпионҳои осиё дар ҳайати ин даста ба имсол рост омад ва ба дарвозаи дастаи пахтакор 2 тӯб ва шарҷа 1 тӯб ба самар расонид. аммо ишорае ки баъди таҷлили гол ба дарвозаи пахтакор кард, ӯро ба муддати 6 моҳ аз бозиҳои байналмилалӣ дур сохт ва ҳамакнун дар баробари ғолиби лигаи чемпионҳои шарқи осиё дар бозии ниҳоии лигаи чемпионҳо дар ҳайати персеполис ширкат нахоҳад кард. идомаи ин чораҷӯӣ дар мусобиқоти қаҳрамонии эрон чӣ нақше хоҳад гузошт, рӯзҳои наздик дақиқтар хоҳад шуд. чемпионати чин ҳам дар баробари танаффус ихтиёр кардани мусобиқоти сартосарӣ то 16 октябр ба танаффус рафт. дар ин росто даври 14 қаҳрамонии чин ба анҷом расид. тавре хабар доред, дар чемпионати чин дар ду гурӯҳ бо ширкати 16 даста мусобиқаҳо идома доранд ва дар гурӯҳи А Гуанчжоу Эвергранд бо 36 имтиёз пешсаф аст. пеш аз фосилаи дастаи Гуанчжоу Эвергранд Далян Ирфанро ба мағлубият рӯбарӯ намуд. Гуанчжоу Эвергранд ва Далян Ифан дар мадори бозиҳои чемпионати чин 12 вохӯрӣ барпо карданд ва ҳамеша дар сафи пеш Гуанчжоу Эвергранд буд ки бо ҳисобҳои калон мағлуб кардааст. 9 маротиба дар ин вохӯриҳо зафар ёфтааст, як бозиро бо мағлубият ҷамъбаст кардааст ва танҳо тавре мебинем ду бозии дигар мусовӣ ҷамъбаст шудааст. дар ин вохӯрӣ ҳам бисёр ҳам вохӯрии хуби ин дастаҳо бо он ҷамъбаст шуд ки футболбозони дастаи Гуанчжоу Эвергранд тавонистанд ки дар ин вохӯрӣ як тӯбро ба самар расонанд ва ҳоло инҷо Пенгфей Шан дар дақиқаи 49 бо голи худголаш Гуанчжоу Эверграндро пешсаф намуд. ҳоло дар ҳоле ки ин вохӯриро мебинед, футболбозони Гуанчжоу Эвергранд бисёр лаҳзаҳои хатарноки голзаниро ба вуҷуд оварданд. Элкесон, Талиска, инчунин тавре дидед Паулинио ҳам дар як маврид метавонист ба задани тӯб муваффақ шавад. ҳоло дар ин лаҳзаҳо мо бештар ба Талискаро, зарбаи Талискаро мебинем ба ҷолибияти ҳуҷумҳои пайдарпайи дастаи Гуанчжоу Эвергранд таваҷҷӯҳ кардем. дар ин вохӯрӣ 16 зарбаи дастаи Гуанчжоу Эвергранд ба қайд гирифта шуд ки 3 зарбаашон мустақиман ба сӯи дарвоза ва дар ин маврид футболбозони дастаи Далян Ифан ҳам 11 тӯбро ба сӯи дарвоза заданд ки ин хуб гуфтам мумкин аст ки хеле хуб дар мадори бозие ки бо пейсафи мусобиқа Гуанчжоу Эвергранд мегузаронанд зарурат дорад. бори дигар Талиска дар ин ҷо метавонист ҳисобро кушояд, аммо каме ҳам бошад мавқеаш нодуруст буд ва тӯб ба бубинед нодуруст ба сараш расид ва аз баланд аз дарвоза боло рафт. Фабио Канаваро, сармураббии дастаи Гуанчжоу Эвергранд, дар ин ҷо аз ҳунарнамоии футболбозонаш он қадар қаноатманд набуд. ҳоло боз як ҳуҷуми дигар аз ҷумла Элкесон муҳофизатгаронро сари роҳи худ мегирад ва бо як зарбаи ниҳоят шадидаш тавонист ба сӯи дарвоза зарба занад. Гуанчжоу Эвергранд дар 14 вохӯрие ки барпо кардааст, дар 11 бозӣ ҳоло боз Талиска имконияти 100% голзаниро истифода набурд ва ин ҷо дарвозабон тавонист ё Амин Ксю ба ӯ халал расонад ва ин тӯро баргардонад. баъдан тӯб ба сутуни дарвоза ҳам бархӯрд. дар мадори ин бозиҳо Гуанчжоу Эвергранд ҳамагӣ як мусовӣ дорад, 2 бохт, 31 тӯб задааст, 12 тӯб ба дарвозаи меҳмонон задааст, 34 имтиёз дорад ва дар садри ҷадвал қарор дорад. ин ҳамон тӯбе ки ҳоло гуфтам аз ҷониби бозигари соҳибони майдон Пенфей Шан
зада шуд, аммо дар инҷо Элкесон саҳмаш арзанда аст ки ин тӯбро ба сӯи дарвоза равон кард ва хатои муҳофизатгар ба қайд гирифта шуд. ҳоло бори дигар мебинед инҷо бисёр ҳам партофти олӣ буд аз ҷониби Яҳао Жонг ва тӯб вориди дарвоза шуд. дар натиҷа боз мавқеи худро Гуанчжоу Evergrande дар гурӯҳи Аи чемпионати Чин боз ҳам пурқувват кард. Цзянзу Сунин бо 26 имтиёз дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Ин охирин ҳуҷуме ки аз ҷониби меҳмонон Далян Ифан буд ва ин зарба ҳам ба тири дарвоза бархӯрд. дар гурӯҳи Б ҳамон Шанхай Сипк пештоз аст. 32 имтиёз ин дастаро дар садри ҷадвал нигоҳ медорад. дар даври 14-ум Шанхай Сипк дар мавсими имсола ба дуввумин бохташ рӯбарӯ шуд. наворҳои ин бозиро тамошо мекунем. дар ин бозие ки мову шумо ҳоло мебинем бо ширкати дастаҳои Чунсин Лифан ва Шанхай Сипк, сармураббии дастаи Шанхай Сипк Витор Перейра якчанд бозигарони беҳтарини дастаро истироҳат дод ва дар ин вохӯрӣ маҳз футболбозони дастаи Шанхай Сипк ба муваффақият ноил нашуданд. ин яке аз ҳуҷумҳои соҳибони майдон буд. дастаи Чунсин Лифан ва ин ҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва довари вохӯрӣ бе ягон дудилагӣ дар ин ҷо баъди дидани ин наворҳо зарбаи ҷаримавӣ таъин кард ва ҳамчунин дар дақиқаи 18-ум аллакай бозигари Шанхай Сипк Вэй Жангро аз майдон берун кард ва ин корти мустақими сурх буд. дар ҳақиқат ин ҷо Вэй ҳоло ба ин бовар надорад ва ин зарбае ки зада шуд ҳарчанд бор наовард, вале футболбозони дастаи Чунсин Лифан пай дар пай дар хати ҳуҷум буданд ва кӯшиш мекарданд ки дар бозии имрӯза ҳам тавонанд Шанхай Сипкро ба мағлубият дучор кунанд. ин ба онҳо муваффақ шуд, дар ҳоле ки вохӯрии ин дастаҳо аз 20 вохӯрӣ дар 11 тоаш Шанхай Сипк ва ҳамагӣ дар 6 бозӣ Чунсин Лифан ба комёбӣ ноил шуда буд. ба ҳар нав ба ин нигоҳ накарда дар Суперлигаи Чин ин бозиҳо 12 вохӯрӣ буданд, 2 бозӣ ба нафи футболбозони дастаи ҳамагӣ Чунсин Лифан анҷом ёфт ва ин ҷо як ҳолати баҳснок аст. бе ягон хато футболбозони дастаи Чунсин Лифан тӯбро ба тӯри дарвоза мезананд ва довар ин тӯбро ҳисоб мекунад. Юан Мюншен аз паси хуби Марсело тӯбро ба самар расонид. дақиқаи 38 буд ва ин тӯб ҳоло бубинед бори дигар дар ҳақиқат хато набуд. аввал тӯб ба Юан Мишен зад ва баъд вориди дарвоза шуд. дарвозабон сипас ба ин бозӣ ҳамроҳ шуд. дӯстони гиромӣ, бо сарпарастии марҳами Пардифен аз ҳафтаи гузашта мо озмуни пешгӯӣ аз шумо тӯҳфа аз моро ба роҳ мондем ва имрӯз ғолиби аввалинро ба шумо муаррифӣ мекунем. дар ҷараёни озмун беш аз 70 нафар тамошобинон дар озмуни мо иштирок карданд ва аксарашон имкон ёфтанд ки ба як натиҷа ҷавоби дуруст ирсол кунанд. 2 нафар Комёр Сангинов ва Эмомалӣ Имомов натиҷаи 2 вохӯрӣ Ӯзбекистон Эрон ва Украина Германияро дуруст пешгӯӣ карданд. аммо Ёқуби Одина натиҷаи 4 бозӣ Равшани Зафаровод Паншер 3-0, Ӯзбекистон Эрон 1-2, Украина Олмон бо ҳамин натиҷа ва Англия Белгия 2-1-ро пешгӯӣ карда бо ҳамин миқдори ҷавобҳои дуруст ғолиби аввалини мавсими соли 2020 гардид. аз ширкати Пардифен тӯби асли футбол ба ғолиб имрӯз супорида шуд. акнун то ҳафтаи оянда натиҷаи бозиҳои зеро пешгӯӣ кунед.
دوستان گرامی در همین جا برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به انجام میرسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال آسیا و کشورهای این منطقه است و برای فراغت و پیشگویی کردن نتیجه ها آزمون خود را از بازی های بهتری جهان راه اندازی کرده ایم که خلاف مقصدی ما نیست. باقی سربلندی و پیروزی شما آرزوی ماست. خود را احتیاط کنید.